ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон кафили таъмини саодати халқ ва рушду пешрафти кишвар. ташкили ҳамоиши маърифатӣ бо ин унвон дар шаҳри душанбе. рушди сайёҳӣ ва таъмини инфраструктури он. ташкили лоиҳаи инноватсионии QR-раҳнамо дар пойтахт. оммавияти варзиш дар мадди назар. ташкили мусобиқаи ҷумҳуравии оид ба волейбол бо иштироки дастаҳои пешсаф. 17 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонунҳое ки Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қабул ва ҷонибдорӣ намуданд, имзо гузоштанд. қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор, дар бораи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дорои мақоми байналмилалӣ, қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонунҳо дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, дар бораи пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет ва кодекси фазои ҳавоии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумлаи онҳо мебошанд. қонунҳои ба имзо расида барои таъмини рушди устувор бо суръати иқтисодию иҷтимоии кишвар, баланд бардоштани мақоми омӯзгор, таъмини волоияти қонун ва некуаҳволии мардум равона шуданд. қонунҳо дар матбуот нашр мешаванд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон намудани соли 2026. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам: 1. соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон карда шавад. 2. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати иҷрои фармони мазкур дар муҳлати 1 моҳ нақшаи чорабиниҳоро таҳия ва барои тасдиқ пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 17 декабри соли 2025. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ки 16 декабри соли 2025 ироа гардид, бо мақсади вусъат додан ба корҳои ободониву созандагӣ боз ҳам таҳким бахшидани ҳисси ифтихор аз истиқлолу озодӣ, тамаддуни бостонӣ эътироф шуда, таърихи қадимаву пурғановати миллати тоҷик ва истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ соли 2026-ро соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон намуданд. ҳадафи асосии эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, анҷом додани корҳои ободониву созандагӣ дар вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ҳамзамон бо ин боз ҳам боло бурдани сатҳи худшиносиву худогоҳии миллии аҳолӣ бар пояи таърихи бостонӣ ва фарҳанги пурғановати миллӣ маҳсуб меёбад. соли 2026 барои мардуми тоҷикистон соли басо муҳим ва таърихӣ мебошад, зеро дар ин сол мардуми шарафманди тоҷикистон ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро таҷлил менамоянд. ба ибораи дигар, тоҷикистони кӯҳанбунёд вале тоза истиқлоли мо ба марҳилаи нави рушди худ ворид мегардад. ёдовар мешавем ки дар 5 соли охир тамоми қишрҳои ҷомеа бо мақсади истиқболи сазовори ин санаи таърихӣ сарҷамона фаъолият намуда, корҳои бузурги ободониву созандагиро ба анҷом расонида истодаанд. тибқи маълумоти оморӣ, аз 29 000 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз беш аз 26 000 иншоот мавриди истифода қарор гирифтанд ки зиёда аз 70% онҳо ба саҳми соҳибкорон ва шаҳрвандон бунёд гардидааст. инчунин мо бояд дар заминаи шинохти амиқтари таъриху фарҳанги бостонии худ ва пайравӣ аз анъанаҳои неки ниёгони давлатсозу тамаддунофари хеш ба истиқболи ин ҷашни муқаддас корҳои ободониву созандагиро боз ҳам вусъат бахшида, чорабиниҳои ҷашниро дар сатҳи баланди ташкилӣ ва сиёсӣ ки худшиносиву худогоҳии миллиро тақвият мебахшанд
доир намоем. ҳар як шаҳрванд ва ҳар як оила бояд бо дарки масъулияти ватансозиву давлатсозӣ пеш аз ҳама ба таъмиру тармим, тозаву озода нигоҳ доштани хонаву кошона, кӯчаву маҳалли зисти худ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намояд. раванди ободонӣ ва тозакорӣ бояд тамоми қаламрави кишварро аз марказҳо то дурдасттарин деҳот фаро гирифта ба як амали ҳамешагӣ ва фарҳанги умумимиллӣ табдил ёбад. яъне ҳар як фарди ҷомеа бояд ба ифтихори ин ҷашни муқаддас дар роҳи пешрафти давлат ва ободии ватани азизи худ саҳми шоиста гузошта бо анҷоми амалҳои нек, созандагию бунёдкорӣ ва рафтори шоиста фарҳангу тамаддуни бостонӣ ва асолати миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд. дар ин замина баланд бардоштани сатҳи донишу маърифат, тақвияти ҳисси худогоҳиву худшиносии ҳар як сокини кишвар вазифаи муҳими рӯз ба ҳисоб рафта, татбиқи корҳои амалии назаррасро тақозо менамояд. ҳадафи ниҳоии эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ боз ҳам ободу зебо гардонидани ватани маҳбуб, беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии аҳолӣ, инчунин ошноии бештар пайдо кардан бо таърихи пурғановати миллӣ, фарҳанги бостонии оламшумул ва худшиносиву худогоҳ будан маҳсуб меёбад. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. якум, ҳусейнзода Фирдавс Латифӣ аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд, Самандари Қаландар аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон, Давлатзода Нозим Исрам аз вазифаи судяи суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад, озод карда шаванд. дуюм, Шарифзода Манижа Мурод бо хоҳиши худаш аз вазифаи судяи суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод карда шавад. сеюм, Табарзода Қамариддин Мумин аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон, Шоҳён Муҳаммад Саид Алимардон аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан озод карда шаванд. чорум, Шарифзода Бадриддин Нуриддин бинобар вафоташ аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 17 декабри соли 2025. 30 декабри соли 2025 иҷлосияи чоруми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати ҳафтум баргузор мегардад. дар ин бора аз шӯъбаи иттилоотӣ дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе хабар доданд. иҷлосияи чоруми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати ҳафтум дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе 30 декабр соати 9 доир мегардад. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳти унвони паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кафили таъмини саодати халқ ва рушду пешрафти кишвар ҳамоиши ҳизбӣ баргузор гардид. дар раванди ҳамоиш олимону донишмандон ва масъулини сохторҳои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон ҳамин мавзӯъро идома медиҳад. дар оғози ҳамоиш таҳти унвони паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кафили таъмини саодати халқ ва рушду пешрафти кишвар иброз гардид ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ҳамчун санади муҳими стратегӣ самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакатро муайян намуда барои таъмини зиндагии шоистаи мардум, таҳкими давлатдорӣ ва рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. ҳамзамон аз ҷониби ширкатдорон таъкид шуд ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ҳамчун дастури роҳнамо барои ҳама сохторҳои давлатии ҷомеаи шаҳрвандӣ ва аҳли зиё хизмат мекунад. дар он масъалаҳои муҳими рушди илм, маориф, тандурустӣ, дастгирии ҷавонон, таъмини амнияти миллӣ ва боло бурдани сатҳи зиндагии мардум ҷойгоҳи хоса доранд. хеле ки имрӯз мо дар шунидани паёми пешвои муаззами миллат иштирок доштем ва бардошту он таассуроте ки аз паём гирифтем барои боз ҳам дар як рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия намудани насли наврас камари ҳиммат бастаем. зеро ки пешвои муаззами миллат имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвар
барои ободониву созандагӣ дастуру ҳидоятҳо доданд ва маҳз талошу ташаббуси фарзандони ободгари тоҷикистони азиз имрӯз гувоҳии он аст ки кишвари азизи мо рӯз аз рӯз ба ободиву гулгулшукуфонӣ табдил ёфта истодааст. иштирокдорони ҳамоиш доир ба муҳтавои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ ибрози назар намуда онро ҳамчун ҳуҷҷати фарогири таҳлилу баррасии амиқи тамоми соҳаҳо ва дурнамои рушди устувори мамлакат дар ҳама самтҳо арзёбӣ намуданд. Дар кори ҳамоиши ҳизбӣ баромадкунандагон таъкид доштанд ки паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ рушди босуботи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, истифодаи самараноки иқтидори мавҷуда, ҳалли масъалаҳои вобаста ба тағйирёбии иқлим, соҳаҳои обу энергетика, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави кор, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти содирот, суръат бахшидан ба раванди рақамикунонии бахшҳои иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ, беҳтар намудани сифати хизматрасонии иҷтимоӣ, саноатикунонии мамлакат, баланд бардоштани қобилияти рақобати истеҳсолоти ватанӣ, гиромидошти таъриху фарҳанги аҷдодӣ, ҳифзи ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ва дигар мавзӯъҳои муҳимро фаро мегирад. ҳамасола ироа гаштани паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ рӯйдоди муҳим буда. Дар он баробари таҳлилу натиҷагирӣ ва фаъолияти тамоми соҳаҳо дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас баҳри расидан ба дастовардҳои боз ҳам бештар гузошта мешавад. шарҳи ҳамкорони мо дар ин хусус. дар китобхонаи марказоиндашудаи шаҳрии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ бо иштироки роҳбарияту кормандони китобхона Аҳли Зиё донишҷӯён ҳамоиш доир ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ баргузор гардид. дар ҷараёни ҳамоиш баромадкунандагон таъкид намуданд ки паёми президенти кишвар ҳамчун барномаи стратегии рушди давлат самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии Тоҷикистонро муайян намуда барои пешрафти устувори кишвар раҳнамои муҳим ба ҳисоб меравад. бо ишора ба нишондодҳои паём ба масъалаҳои рушди фарҳанги китобхонӣ, баландбардоштани мақоми китобхонаҳо, дастгирии соҳаи маориф ва илм таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. дар паёми навбатӣ роҳбари давлат бисёр як иқдоми бесобиқаро роҳандозӣ намуданд ва дастур фармуданд ки ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки дар дили Тоҷикистон, яъне дар шаҳри Душанбе, ду маркази бузурги худшиносӣ ва худогоҳӣ бояд сохта шавад ва бо олимон, донишмандон ва зиёёну аҳли илму адаб дар ин марказҳо фаъолият кунанд ба хотири ифои арзишҳои миллӣ ва манфиатҳои фарҳангии мо. ва яке аз ин марказҳо ҳаст маркази тамаддуни ориёӣ ва дигаре маркази шинохти наврӯзи байналмилалӣ. ва ман фикр мекунам ки сохта шудани ин ду марказ дар шаҳри Душанбе азизи мо шумо метавонад ки арзишҳои миллӣ, асолати фарҳангии ин миллатро ҳифз карда бошад. ҳадаф аз баргузории ин ҳамоиш шарҳу тавзеҳи нуктаҳои асосии паёми пешвои миллат дар самти рушди соҳаҳои иҷтимоӣ, маорифу фарҳанг, илм, иқтисоди миллӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ, боло бурдани сатҳи маърифати ҷомеа ва нақши китоб дар тарбияи насли наврас арзёбӣ гардид. иштирокчиёни ҳамоиш инчунин изҳор доштанд ки иҷрои бомароми дастурҳои дар паёми пешвои миллат зикр шуда масъулияти ҳар як шаҳрванди кишвар буда саҳмгузорӣ дар рушди ватан ва таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ вазифаи муқаддас ба шумор меравад. дар фарҷоми чорабинӣ таъкид карда шуд ки чунин мулоқоту нишастҳо барои баландбардоштани сатҳи маърифати сиёсӣ ва иҷтимоии ҷомеа хусусан ҷавонон мусоидат намуда дар татбиқи ҳадафҳои стратегии давлат нақши муассир хоҳанд гузошт. китобхонаи марказоиндашудаи шаҳрии ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ҳамчун маркази муҳими илму маърифат дар татбиқи дастуру супоришҳои пешвои миллат нақши калидӣ дошта ҷалби ҷавонон ба китобу дониш ва худшиносии миллӣ аз вазифаҳои афзалиятноки он маҳсуб меёбад. ба хотири густариш додани технологияи рақамӣ дар соҳаи сайёҳӣ, таъмини дастрасии шаҳрвандон ва меҳмонони хориҷӣ ба маълумоти таърихию фарҳангӣ, ҳамчунин дар доираи амалигардонии ҳадафҳои солҳои рушди иқтисодӣ, рақамӣ ва инноватсия 2025-2030 мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе лоиҳаи инноватсионии QR-роҳнаморо таҳия намудааст ки амалӣ гардидани он қадами муҳиме дар рушди соҳаи сайёҳии кишвар мегузорад. гузориши ҳамкоронам вобаста ба ҳамин лоиҳа омода гардидааст.
тадбирандешиҳои ҳамешагӣ ва ободониву созандагӣ дар пойтахти мамлакат боис гардид ки симои шаҳри Душанбе сол то сол дигаргун гардад. Дар ин росто фаъолияти инфраструктураи соҳаи сайёҳӣ низ як заминаи устувор дар ҷалби бештари гардишгарон ба қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе мегардад. лоиҳаи QR роҳнамо яке аз ташаббусҳои муҳим дар роҳи табдили Душанбе ба яке аз марказҳои сайёҳии рақамии минтақа ба шумор меравад. ин иқдом имкон медиҳад ки таъриху фарҳанги пурғановати тоҷикон барои сайёҳони дохилию хориҷӣ тавассути технологияи муосир дастрас ва ҷолиб гардонида шавад. бо мақсади рушди инфраструктураи сайёҳӣ, таъмини дастрасии шаҳрвандон ва меҳмонону сайёҳони хориҷӣ ба иттилооти боэътимод дар бораи имкониятҳои таърихӣ фарҳангӣ ҳамчун татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди иқтисоди рақамии соли 2025-2030 бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар пойтахти кишвар лоиҳаи инноватсионии QR роҳнамо таҳия ва амалӣ карда мешавад. дар ин хусус қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расидааст. лоиҳаи мазкур дар ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳия гардида ба сокинон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ имкон медиҳад ки тавассути скан намудани рамзҳои QR дар бораи 45 иншооти тарихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахт бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дар шакли матнӣ ва аудиоӣ дар портали расмии сайёҳии шаҳри Душанбе Dushanbe Travel маълумоти муфассалро дастрас намоянд. аломатҳои QR роҳнамо аз санги мармар омода шуда дар назди ҳар иншоот насб мегарданд. маълумоти муфассал оид ба ҳар мавзеъ дар портали расмии сайёҳии шаҳри Душанбе Dushanbe Travel ҷойгир карда шуда аз ҷониби коршиносон таҳия карда мешавад. татбиқи лоиҳаи мазкур ба баландбардоштани сифати хизматрасонӣ, иттилоотонии сайёҳӣ, муаррифии таъриху фарҳанги пурғановати миллати тоҷик ва рушди туризми рақамӣ ва кам кардани ниёз ба роҳбаладони ғайритахассусӣ мусоидат менамояд. лоиҳаи мазкур навгониест ки барои осон намудани гаштугузори сайёҳон дар шаҳр ва беҳтар намудани фаҳмиши онҳо аз мероси фарҳангии миллати тоҷик равона гардидааст. мувофиқи нақша анҷоми пурраи лоиҳа ва насби ҳамаи аломатҳои QR роҳнамо то охири моҳи январи соли 2026 дар назар дошта шудааст. ёдовор мешавем ки чунин тадбирҳо дар пойтахт бори аввал набуда, чанд моҳи қабл аз ҷониби шуъбаи рушди сайёҳии шаҳри Душанбе бо амалӣ гардонидани як иқдом 1500 акси ҷолибу дидани аз мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахтро ки 4 фасли солро инъикос мекунанд дар сомонаҳои интернетӣ ҷой доданд. бешубҳа имрӯзҳо баробари ҳамаи соҳаҳои фаъолияти инсоният рушди технологияи муосир дар соҳаи сайёҳӣ низ бартариятҳои худро дошта барои гардишгарон монеаҳои сайёҳатро аз байн мебарад. бешубҳа сайёҳии муосир бо технологияҳои инноватсионӣ зич алоқаманд аст ки сайёҳатро қулай, шавқовар ва дастрас мегардонад. дар ҷараёни ин равандҳо роҳандозии чунин тадбирҳои муосир муҳим ва саривақтӣ дониста мешавад. дар иттифоқи нависандагони Тоҷикистон пайваста ҳамоишҳои илмию адабӣ ташкил карда мешавад ки онҳо аксаран ба фаъолияти эҷодии адибон бахшида мешавад. баргузор намудани чунин чорабиниҳо барои беҳтар муаррифӣ намудани осори адибон замина мегузорад. гузориш дар ин бора. дар толори маҷлисгоҳи иттифоқи нависандагони Тоҷикистон маҳфили адабию фарҳангӣ бахшида ба 75-уми солгарди шоири халқии Тоҷикистон Ҷумақувват баргузор шуд. дар раванди ҳамоиш роҳбарияти иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, адабиётшиносон, дӯстдорони каломи бадеъ ва донишҷӯён ширкат намуданд. баромадкунандагон доир ба кору фаъолияти шоир андешаронӣ намуда ашъори ӯро баррасӣ карданд. таъкид рафт ки китоби нахустини шоир бо тавсияи курс-конфронси адибони ҷавони Тоҷикистон соли 1982 бо номи Нони гандум чоп шудааст. минбаъда китобҳояш Орзу, Чодари сабз, Дидор, Сухан гоҳе бигирад чойи дору, Пеш аз субҳ, Корзори сухан, Ифтихор, Ваҳдатистон дар нашриётҳои Душанбеву Хуҷанд чоп шуданд. дар ашъори Ҷумақувват Тоҷикистон дӯстию ҳамбастагии халқҳо, сулҳу дӯстӣ дар ҷаҳон, ситоиши қаҳрамонҳои халқ, қадр кардани нону меҳнати деҳқонӣ, ишқи поки ҷавонон ва ғайра мавқеи хос дорад. дар шеърҳои Тоҷики бархост, Хокдони восе, ҳамрадифи сатрҳои ҷуфтрон, Нусратулло Махсум ва ғайра шоир симои як зумра фарзандони бароманди халқро офарида, зиндагиву омоли онҳоро қобили пайравию намунаи пандомӯзӣ мешуморад. баъзе шеърҳои номбурда хушоҳангу мутантан мебошанд. аз ин рӯ бастакорони тоҷик ба онҳо оҳанг бастанд.
дар идомаи маҳфил баромадкунандагон афзуданд ки ҷумъа қувват шоирест ки умре дар музофот зистааст. шеъру достонҳояш ҳама илҳом аз чашмаҳои мусаффои диёраш, кӯҳҳои сар ба афлоки зодгоҳаш гирифтаанд ва ҳамин покии чашмаву васфу тараннуми гулу раёҳини диёр шеъри ӯро бештар мусаффотар кардаву ба дилҳо шинондааст, зикр шуд дар идомаи маҳфил. федератсияи футболи тоҷикистон якҷоя бо лигаи футболи кишвар ҷаласаи комиссияи озмуни беҳтарин мухлиси соли 2025-ро баргузор кард. дар ҷаласаи комиссия натиҷаҳои озмун ҷамъбаст ва ғолибони номинатсияҳои соли 2025 эълон карда шуданд. ғолибони озмуни беҳтарин мухлиси соли 2025 рӯзи 18 декабр дар маросими махсус дар шаҳри душанбе бо иштироки намояндагони гурӯҳи мухлисон аз тамоми минтақаҳои кишвар эълон карда мешаванд. варзишгарони дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуди тоҷикистон ба яке аз беҳтарин дастовардҳо дар таърихи ин риштаи варзиш ноил шуданд. варзишгарони кишвар дар панҷумин бозиҳои параолимпии ҷавонони осиё 4 медал ба даст оварданд. шарҳи бештар дар ин бора. варзишгарони дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуди тоҷикистон ба яке аз беҳтарин дастовард дар таърихи ин риштаи варзиш ноил шуданд. варзишгарони кишвар дар панҷумин бозиҳои паралимпии ҷавонони осиё 4 медал ба даст оварданд. ин ҷамъомад дар қароргоҳи кумитаи миллии олимпии тоҷикистон қабл аз сафар ба шаҳри дубай аморот баргузор гардида буд ки ҳозирин аз омодагии беҳтар ва нақшаву барномаи махсус барои иштирок дар ин чорабинии қоравӣ суҳбат карда буданд. дар ин ҷамъомад паралимпичёни кишвар таъкид дошта буданд ки аз ин чорабинии қоравӣ бо дасти холӣ барнамегарданд ва ҳатман тоҷикистони азизро арзанда муаррифӣ мекунанд. бояд бигӯем ки бо шарофати ҳунарнамоии хуб ва натиҷаи дилхоҳ парчами кишвари мо дар макони баргузории чорабинӣ 4 маротиба парафшон шуда суруди миллӣ садо дод ки ин бо шарофати ғалабаи варзишгарони кишвари мо мебошад. мавриди зикр аст ки дар вазни 65 кило аҳмади фатҳиддин дар намуди вазнбардорӣ ба гирифтани нишони тилло даст ёфт ки бо шарофати нерӯ ва қудрату тавонои ин ҷавони 17-сола суруди миллии тоҷикистон дар шаҳри дубай садо дод. намояндаи дигари тоҷикистон мизробиддин олимов низ имкони ба даст овардани тиллоро дошт, вале ниҳотан мақоми дуюмро ишғол кард. ду медали дигари кишвари моро бошад дар намуди дастхобонӣ ҳайҷон хусаинов ба даст овард. акнун ин фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе аст. варзишгарони дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдудро пешвоз мегирем. онҳо бо як нишони тилло ва 3 нуқра ба ватан баргаштанд ки дар таърихи баргузории бозиҳои паралимпии осиё байни ҷавонон чунин дастоварди арзанда то ба ҳол надоштем. парчамбардоронро дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, кумитаи миллии олимпӣ ва кумитаи миллии паралимпии тоҷикистон ва дигар наздикону пайвандон самимона пешвоз гирифтанд. зимни маросими истиқбол роҳбарияти кумитаи миллии паралимпии тоҷикистон изҳор дошт ки дастовардҳои ҳайати мунтахаби ҷавонони паралимпӣ гувоҳи он аст ки ин қишри ҷомеа низ зери таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад ва барои рушди варзиши паралимпӣ дар тоҷикистон корҳои бузурге анҷом дода мешаванд. дар дили шаб фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе қабои идона ба бар карда буд ва садои карнаю сурнае аз дастоварди таърихии варзишгарони тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ дарак медод. аввалан миннатдории худро ба асосгузори сулҳи ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки мо варзишгаронро ҳамеша дастгирӣ мекунам. бо шарофати он шахс аст ки ватан тиҷу ором аст ва мо ба мусобиқаҳо сафар мекунем. ташаккури зиёд. ман ба бозиҳои осиёи паралимпӣ ҷавонон дар вазни 66 килограмм аз намуди вазнбардорӣ иштирок карда бо бардоштани 135 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам.
пас аз истиқболи гарму самимии паралимпичёни кишвар дар фурудгоҳ ҳайати варзишгарону мураббиён дар кумитаи миллии олимпӣ ҷамъ омаданд ва аз ҳунарнамоии ҳар як варзишгари мунтахаби кишвар дар ин чорабинии сатҳи баланд натиҷагирӣ карданд. Бояд бигӯем ки аз ҷониби роҳбарияти кумитаи миллии паралимпии Тоҷикистон барои нишон додани натиҷаҳои арзанда ба 6 варзишгари сафарбар гардида ва мураббиёни онҳо ба хотири ҳавасмандгардонӣ мукофоти пулӣ тақдим намуд. Бояд бигӯем ки ин ҳавасмандгардонӣ барои ҷалби ашхоси дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд ба варзиш ва интихоби тарзи ҳаёти солим нақши муҳим хоҳад бозид. солҳои тӯлонӣ аст ки кумитаи миллии паралимпии Тоҷикистон дар сабқатҳои байналмилалӣ бо нуфуз ширкат мекунанд ва ин нахустин дастоварди паралимпистони Тоҷикистон аст ки ба хазинаи варзиши Тоҷикистон ворид мешавад ва гумон мекунам ки он нафароне ки имрӯз дар ҳамин ришта дар паралимпӣ ширкат карданду дастовардҳои хешро вориди хазинаи варзиши Тоҷикистон кардан дар таърих ҳамчун таърихсози варзиши майбон сабт хоҳанд шуд. таъкид гардид ки дар ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон агар як истеъдод бошад бояд ӯ кашф шавад ва дар таҳти роҳбарии беҳтарин мураббиён тамрин намуда ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар гарданд. дар Япония бозиҳои Осиё байни калонсоло баргузор мегардад ва шогирди мо ҳоло ки наврас мебошад пешниҳод карданд ки дар ҳамон мусобиқа иштирок кунад. 2028 сол дар Иёлоти Муттаҳида Америка олимпиада баргузор мегардад. мо нақша дорем ки дар ҳамон олимпиада иштирок карда насиб карда боша баромад карда бо сари баланд парчами дурахшони Тоҷикистони азизамонро дар сатҳи байналмилалӣ яъне олимпиада боло бардорем. дар соли 2026 паралимпичёни кишваро боз як қатор мусобиқаҳои дигар дар пеш интизоранд ва умедворем ки дастовардҳо боз ҳам беҳтару хубтар мешаванд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол дар шаҳри Душанбе ба кори худ оғоз кард. дар ин чорабинии варзишӣ ки миёни варзишгар духтарони Наврас доир мешавад, 5 даста аз вилоятҳои Хатлон, Суғд, Бадахшон ва инчунин пойтахт ширкат доранд. рақобатҳо аллакай оғоз гардида муддати 3 рӯз идома мекунад. ҳамкорамон Ғунчагул Нурализода аз маросими кушодашавии ин мусобиқа гузориш медиҳад. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол миёни дастаҳои духтаронаи Наврас барои дарёфти ҷоми Нуралӣ Одинаев дар муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираи олимпии рақами 5 оид ба намудҳои варзиши даставӣ баргузор гардид. ин мусобиқа барои гиромидошти Нуралӣ Одинаев довари байналмилалӣ мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида дар он 5 даста 2 тим аз шаҳри Душанбе ва як дастаи аз вилоятҳои Суғд, Хатлон ва Бадахшон ширкат доштанд. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ масъулини соҳа суханронӣ намуда баргузории чунин чорабиниҳои варзиширо боиси пешрафти ин ришта унвон намуданд. ҳамчунин қайд гардид ки баргузории чунин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ боис мегардад то волейболбозони боистеъдоди Наврас кашф гарданд ва инчунин иштирокии онҳо барои сайқал ёфтани моҳорати инфиродияшон низ бетаъсир намемонад. мақсад аз гузарондани ин мусобиқа пайдо кардани чеҳраҳои нав, яъне ки дар ҳамин мусобиқот нигоҳ кардан ва он бозингароне ки беҳтарин худро нишон медиҳанд, онҳоро ба дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон шомил карданд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад карданд ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардоштан аст. ба гуфтаи мутахассисони соҳа роҳандозии чунин мусобиқаҳо мураббиёнро дар саросари кишвар ки махсус дар ин намуди варзиш фаъолият доранд муваззаф месозад то дастаҳои худро бештар пурқудрат кунанд, зеро рақобатҳо инҷо пуршиддат сурат мегирад ва баъди ҷанбасти чорабинӣ беҳтаринҳо интихоб мешаванду ба ҳайати тими миллӣ ҷалб мегарданд. дар ҷанбаст дастаҳое ки соҳиби мақомҳои ифтихорӣ мешаванд бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз мегарданд. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз 21 то 31 декабри соли 2025 дар 4 ноҳияи пойтахт ярмаркаҳои маҳсулоти кишоварзӣ ва агросаноатӣ ташкил карда мешавад. аз ҷумла дар назди бозори Меҳргон бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноатии хӯроквории вилояти Суғд, дар қисмати рости боғи Куруши Кабир бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноатии хӯроквории шаҳри Ваҳдат, ноҳияҳои Лахш, Файзобод, Рашт,
нуробод тоҷикобод ва сангбор дар таваққуфгоҳи назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи сино бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноатии хӯроквории шаҳрҳои турсунзода ҳисор ва ноҳияҳои шаҳри наву рудакӣ дар назди корхонаи воҳиди давлатии бозори саховат бо иштироки кишоварзон ва корхонаҳои саноатии хӯроквории вилояти хатлон баргузории ярмаркаҳо ба инобат гирифта шудааст. дар ин ярмаркаҳо ҳамчунин корхонаи воҳиди давлатии оид ба истеҳсол харид захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия дар шаҳри душанбе агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва иттифоқи тоҷик матлубот иштирок намуда молу маҳсулоти босифатро нисбат ба нархи бозор арзон ба фурӯш мегузоранд. сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд дар ин ярмаркаҳо иштирок намуда маҳсулоти ниёзи аввалияро дастрас намоянд. тамошобинони азиз, инҷо барномаи иттилоотии вақт ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони душанбе идома дорад. тансияту хонаобод бошед.